таби шумо бисёр вобастагӣ дорад аз хӯроке ки шумо истеъмол мекунед. аз ҳамин сабаб бисёр хӯрокҳои болаззат истеъмол кунед. салом алейкум бинандагони гиромии барномаи лазиз бо Отақони Аловдин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо роҳбари Алифбонк Гуланор Атобек. хуш омадед ба барномаи лазиз. ташаккур ки даъвати моро пазируфтед ва имрӯз бисёр чӣ мегӯям барои мо ҷолиб аст бо шумо суҳбат кардан ва он хӯроке ки омода мекунед ба мо. Салом, ташаккури зиёд барои даъват кардан. Саломат бошед. Хушҳолам ки имрӯз дар ин ҷо ҳастам. Саломат бошед. Чӣ омода мекунем амрӯи шумо чӣ аст? Яъне мо имрӯз хӯроки дӯстдоштаи манро тайёр мекунем. Хуб. Ки мурғ дар соуси қаймоқӣ мебошад. Яъне хӯроки парҳезӣ аст? Бале, метавонем гуфтан. Парҳезӣ аст. Ҳам на он қадар вазмин аст, ҳам ба саломатӣ фоида дорад. Яъне қаймоқӣ ки гуфтем ба як истилоҳ сливочный мегӯянд, на? Бисёр маъмул аст дар байни мардуми мо. Хуб, мурғ дар соуси қаймоқӣ. Бале. Чӣ кадом маҳсулотро истифода мебарем барои хӯроке ки имрӯз омода мекунем ҳамроҳи шумо? Барои хӯроке ки омода мекунем метавонем ҳамчун гарнир имрӯз хамираи картошкаро тайёр кунем. Хамираи картошка, яъне картошка. Яъне бо як истилоҳ мегӯянд пюре. Пюре, бале. Дар хона баъзе вақтҳо биринҷро тайёр мекунам, баъзе вақтҳо ошакро тайёр мекунам. имрӯз гуфтам ки пюре кунем. Пюре. Хуб, картошка яъне лозим мешавад? ҳозираш бо фақат картошка ҳозир мемонем ҷӯшад картошка, баъд бо нишон медиҳам чӣ хел хамирае мекунем. Ин картошка барои хӯрок аст ё ки барои хӯриш? Гарнир. Гарнир аст. Хуб, барои хӯрок кадом маҳсулотро истифода мебарем? Барои худи мурғ мо мурғро истифода мебарем. Мурғ яъне хӯроки мурғӣ шуд албатта. Албатта мурғ бояд бошад. Бале. Баъд қаймоқро истифода мебарем. Қаймоқ. хардал яъне гарчицаро истифода мебарем. Бале. ин барои мешавад таоми асосӣ. Таоме ки имрӯз омода ба пиёз. Ба пиёз. Бале. Қаймоқ мебинам, қаймоқи ширӣ ва қаймоқи болои шир. Ду намуд. Қаймоқи ширӣ барои пюре. Пюре. истифода бурда мешавад, маска ҳам барои пюре. Имрӯз хӯроке ки омода мекунем бисёр хӯрокҳои ширӣ ҳастанд, ҳам ба саломатӣ фоида доранд, ҳам чӣ мегӯянд, чӣ хеле ки гуфтем амин таби кас вобаста бисёр аз хӯрок дорад, таби дили одам, яъне ба исилоҳ агар гӯем настроенияи одам бисёр аз хӯроке ки истеъмол мекунад вобастагӣ зиёд дорад. барои амин имрӯз хӯроки мо бинандагони азиз хӯроки ширӣ аст. бисёр бомазза мешавад фикр мекунам. Хуб, биед оғоз кунем. дар аввал чӣ кор кунем? Гуфтем ки картошкаро монем то ки ҷӯшад. Ҷӯшад, барои хамираашро тайёр кардан, барои пюре. Суоли анъанавие ки оғоз мекунем барномаро ва баъд суҳбат меравад оҳиста-оҳиста то ҷои лозима. Яъне аз куҷо буд меҳр, шавқ дар дили шумо яъне пайдо шуд ба ҳамин касбе ки имрӯз интихоб кардед? Яъне кори бонкӣ гӯем агар. аммо ман корамро аз бонк сар накардам. Яъне вақте ки донишгоҳро хатм кардам, якум ба фаъолияти аудиторӣ машғул будам. Ман донишгоҳро дар шаҳри Бишкек, донишгоҳи амрикоии Осиёи марказӣ дар шаҳри Бишкек аст, хатм кардам. вақте ки донишгоҳро хатм кардам, ба як ширкати ҷаҳонии аудиторӣ ба кор даромадам ва 18 сол дар ҳамон ширкат фаъолият кардам. Баъд оҳиста-оҳиста баъде ки як рӯз фаҳмидам ки аз фаъолияти аудиторӣ монда шудам, фикр кардам ки бояд чизеро дар зиндагиам иваз кунам. Бале. барои ҳамин аз ширкати аудиторӣ аз кор рафтам ва асосгузорони Алиф вақте ки фаҳмидам ки ман аз кор рафтам ва даъват кардам барои суҳбат. Бале. Яъне бисёр кора хуб пеш мебурдед, фикр мекунам ки маълумот дар бораи шумо доштанд. бале, дар самти аудиторӣ, дар самти муҳосибот бисёр як таҷрибаи калон дорам. худамро таъриф кардан дӯст намедорам, аз бас ки шумо пурсидед гуфта истодам. Маҷбурам ки худамро баъд чӣ мегӯям таъриф кунам. Саломат бошед. Камак. албатта ин таъриф ҳам нест, ин ҳақиқати кор аст. ҳамин хел буд, яъне маълумот пайдо кардан дар бораи шумо, яъне шуморо ҷустуҷӯ карданду файрод кардан ба кор, даъват намуданд. Хуб, чӣ вазифа буд он тӯли 18 сол гуфтед ки? Тӯли 18 сол ман ҳамчун аудитор кор мекардам. Яъне чӣ хел чӣ гуна? Аудитори
беруна. Яъне ширкатҳо аудиторонро даъват мекунанд ки ҳисоботҳои молиявии онҳоро тафтиш карда аз рӯи онҳо ақидаи худро пешниҳод кунанд. вазифаи шумо буд ҳамчун нафаре ки ҳисоботҳоро қабул мекунад ҳисоботҳои бале агар аз таърих гирем ҳамин чӣ гӯем мутахассиси аудитор барои чӣ дар кор буд дар аввал худи одамоне ки корро сар мекарданд ягон бизнесро сар мекарданд худашон пеш мебурданд баъд аз чанд вақт як тахассуси нав буромад менеҷер менеҷерон яъне ва ё соҳибони ҳамон бизнес нестанд фақат корро пеш мебаранд ва ҳамин менеҷерон бояд барои соҳибони ҳамон бизнес ҳисобот тайёр мекарданд аммо ҳама мо мефаҳмем ки ҳисоботе ки ва ё тайёр мекарданд як хоҳише доштанд ки ҳисоботро чӣ нақстаре нишон диҳанд беҳтар буд барое ки аз сабаби нағз будани фаъолият маблағи иловагӣ мегирифтанд ва як чӣ гӯем яъне ҳар моҳ ҳисобот хуб буду бале лекин хуб буд ман фикр кардаистам ки хуб буд барои ҳамин барои соҳибони ҳамон бизнес дар кор буд ки ягон одами бегона ягон одам аз паҳлӯ омада ҳамон ҳисоботро санҷад ҳамин хел ҳаст ё ин ки нест ҳар моҳ ба мо ҳисоботи хуб дода истодаанду лекин кор на он қадар хуб аст бале аудитор 100% ҳамаро тафтиш намекунад аммо баъди тафтиши аудиторӣ метавонад гуфтанд ки дар ҳамаи манбаъҳои асосӣ ҳисобот дуруст аст хуб намак гуфтем намак яъне шумо аудите будед ки корро яъне ки чӣ мегӯянд бо дурустияш бо ҳамон чӣ хеле ки дар қонун ҳаст ҳамон хеле тафтиш мекард барои ҳамин шуморо даъват карданд сахтгир бале сахтгир ҳастам аз кӯдакиам то сар кардани аудиторӣ кори фаъолиятам ҳамчун аудиторам сахтгир будам сахтгир умуман дар зиндагиам дар корам умуман дар зиндагӣ сахтгир хуб аст бинандагони азиз хуб чӣ кор кунем акнун навбати таоми асосӣ мегирам вайро мурғ ба мо дег лозим мешавад бале ана деги калон мо ки бисёр иштиҳои хуб дорем бинандагони азиз барои дар деги калон боз қулайтар аст барои ҳар яки мо хӯрок пухтан хуб ба шумо кӯмак лозим бале як қисмаша ман мегираму як қисми дигараша шумо раҳмати калон дароз камтар бояд бошад ва борик яъне чоркунҷа не борику дароз хуб беҳтарин ва гуфтед ки таҳсил намудаед дар Бишкек бале хуб унҷа тавассути квота яъне рафта таҳсил кард тавассути квота бале хондагӣ ҳастам ин аз шавқ аз аввал буд яъне аз касе ёки касеро мебиниву пайравӣ мекунӣ ба ӯ ҳамин хел буд ё ин ки аз худатон яъне дар орзу доштед ки ба ҳамин касб равед не орзуи ман аз кӯдакӣ буд табиб шудан баъде ки солҳои ҷангӣ буд баъди солҳои ҷанг мактабро хатм кардам камтар нақшаҳои зиндагӣ иваз шуда вақте ки ба Бишкек месупурдам барои хондан фикр мекардам ки дар вай донишгоҳи тиббӣ меравам аммо дар охир ҳамин донишгоҳи амрикоиро интихоб кардам ки дар он касби тиббӣ набуд барои ҳамон фикр карда ба ҷараёни ин экономистам нею иқтисодчӣ нею алоҳида вай доштем управление бизнесам идоракунии бизнес яъне ҳамонро хатм кардам да идоракунии тиҷорат беҳтарин хуб акун биёед суҳбат кунем коре ки имрӯз фаъолияте ки имрӯз шумо доред ҳамчун роҳбари бонке ки бисёр маъмул аст машҳур аст дар байни мардум алиф тӯли чанд сол аст ки кор мекунед дар ин бонк 2 солу 4 моҳ ҳамчун роҳбар не ман ба алифбонк ҳамчун директори молиявӣ омадам
азбаски касбам молиявӣ ба вобаста буд. Хуб. Ҳамчун директори молиявӣ сар кардам. Баъди 3 моҳ ҳамчун муовини якуми роҳбари бонк таъин шудам. баъди 10 моҳи дигар ҳамчун раиси бонк таъин шудам. Хуб, ман дуруст реза карда истодам. Мурға мехе гуфтед? Дароз, да. Дарозтар. ғафси бад набошад. Қадар кифоя аст? Бале. Бинандагони азиз, мурға мехел борику дароз. Борику дароз. Ва ин барои хӯроке ки имрӯз омода мекунем ҳамроҳи Гуланор, роҳбари бонки бисёр бонуфуз дар байни мо, дар мардум, Алиф, бонки Алиф. Чӣ хеле ки гуфтем, ҳам кори шумо бисёр аст, ҳам масъулият зиёд аст, ҳам хона, ҳам барои зан фикр мекунам, барои зан бисёр душвор аст, ҳам кор кардан, ҳам нигоҳубини фарзандон, ҳам тарбияи фарзандон. бисёр масъулияти калон аст фикр мекунам. ба фикрам ҳама вобаста ба одамоне ки дар гирди атрофи зан ҳастанд, яъне шавҳар, вобаста ба падару модар ки кӯмак мерасонанд. Кӯмак мерасонанд? Бале. шавҳарам ҳам бисёр кӯмак мерасонад. Ягон бор ростии гап ҳам хеле гуфта наметавонам ки зиндагии ман душвор буд бо сабабе ки ҳам кори хона буду, ҳам кори... яъне ӯ вақта хуб ҷудо кардан лозим аст, ҳам барои хона, ҳам барои кор беҳтарин. Бегаҳ вақте ки аз кор омад одам, бояд ягон чиз тез тайёр шавад. Тез тайёр шавад. Ва шумо ҳамина бисёр барои ҳамин назм мебинед ки зуд омода мешавад, ҳам бисёр фоидаовар аст, ҳам сабук аст, ҳам дар шом хӯрдан бисёр қулай аст. Бале. Саломат бошед. Ана. Хо, ман алкай инҷа равған лозим аст ё ин ки на? Камтарак фақат. Чӣ намуд равған? Фарқ нест. Хуб, гуфтем ки равған камакак илова кунем. Зиёд не, а? Не, зиёд не. Камтар. Ҳамин ки насӯзад, да? Ҳамин ки тагаш начаспад. Бале. Беҳтарин. Хуб. Тамом ба фикрам басад. Кифоя аст? Бале. Кифоя аст. Алкай метавонам ки? Бале, тамом кардем. Даргиронам. Ана. Пастар, а? На он қадар баланд. Хуб бошад. Хуб, картошкаи мо дар чӣ ҳол аст ҳозир мебинем. Ана. ҳоло на, а? ҳоло? Не, ҳоли тайёр нест. ҳоло нест. Беҳтарин. Хуб, боз дар вақтҳои холигӣ ба кадом кор зиёд машғул мешавед? вақтҳои холигӣ ки бисёр кам, а? Кам аст? агар фурсат шавад, чизе медӯзам. Яъне ба дӯзандагиам? Бале, нағз мебинам. ин вақте ки стресс доштагӣ бошам, чизе медӯзам. Стресс бисёр аст, чӣ мегиред? Аз кор? баъзе вақтҳо дам монда мешавад, баъзе вақтҳо хоб мемонад, баъзе вақтҳо ягон вай мушкилӣ мешавад. баъзан вақт бале организм чӣ мегӯянд монда мешавад камакак аз кор ва машғул мешавед ба дӯзандагӣ. Бале. вақте гуфтед ки вақти холигӣ кам доред. Бале. вақте ки агар дар раҳ бошам, гӯш мекунам. мусиқӣ? мусиқӣ камтар, бисёртар ба китобо. китоб? Бале. ин яъне нагуфта намонем ки яке аз сирҳое ки имрӯз ба ин мартаба расидед, ин ҳамун китоб аст, яъне хондани китоб. зиёдтар кадом намуди китобҳоро мутолиа мекунед? вақтҳои охир китобҳоеро мехонам ки ба дар бораи кормандон аст, дар бораи кор аст, дар бораи чӣ хел корро пеш бурдан аст, дар бораи муомила бо кормандон аст, дар бораи тим аст, мотиватсия. Бале. беҳтар команда, яъне гурӯҳӣ, корҳои гурӯҳӣ. дар корхонае ки пештар кор мекардам, мо кам будем. дар Алиф зиёд ки ҳастем, ниёз дорам барои маълумоти иловагӣ то бо кормандон муомилаи чӣ гӯем пурсамар бошад. Бале. ин беҳтарин аст албатта ки бо мутолиаи китоб зиёд машғул мешавед ва фикр мекунам ки инам бисёр вақти кам аст. вақти холигӣ, вақте ки бо духтарчаам раҳ мегардам, дар берун гӯш мекунам. духтарчаи майдаки 1 солаи 2 моҳаки аст. кадом хӯрокро бисёртар дӯст медоред? ман умуман хӯрок хӯрданро дӯст медорам. танҳо чизе буд ки ман доим намехӯрдам, ин каду буд. ҳозир кадуям дӯст медорам. ҳозир кадуам дӯст медорам. саломат бошед. хуб, ана фикр мекунам. лекин авқоти бисёр равғаният дӯст намедорам. равғаниро дӯст намедорам? вазбин? Да. бале. ман ошам пазам мегӯям оши ман вай камравған. камравғану вай парҳезӣ. парҳезӣ. бале. пиёза кадом тарз? бо кадом тарз? пиёза бояд бисёр майда кунем. борик, а? якум ман
тақсим мекунам агар хоб барои ки баъд хӯрок ба вай шумо ба ман нишон диҳед баъд бале давомашро ман реза мекунам пиёзро аввал ман хеле реза мекунам баъд майда майда бошад як то пиёз бинандагони азиз барои хӯрок аст ин ҳам хӯроке ки ном дорад мурғ дар соуси қаймоқӣ соуси қаймоқи ширӣ яъне пиёзро ҳам реза кардем бинандагони азиз пиёз ва якум пиёзро воридӣ дек пиёзро воридӣ дек аввал намак оҳо ин баланд аст фикр мекунам ин ки на ана ин бисёр як хӯроки осон хӯроки бисёр ҳам бомазза ҳам фикр мекунам ки метавонем ба ҷои қаймоқ ширам истифода барем шире ки ҳаст қаймоқ болаззаттар мешавад равғани зайтунро дар куҷо барои салат барои хӯриш бале барои хӯриш хуб метавонем хӯришро сар кунем хӯришро омода мекунем хуб барои хӯриш чӣ омода мекунем барои хӯриш мо аз помидор бале помидор истифода мебарем кабудӣ истифода мебарем моҳӣ истифода мебарем моҳӣ консерва бале консерва шуда аллакай ки ман мегӯям аминҷо як бу аст фаромӯш кардам лӯбиёро боз истифода мебарем фаромӯш кардам ки дар студияи мо моҳӣ аст як буи моҳӣ фаромӯш кардам ки моҳӣ дорем инҷо пиёзи мо ҳам қариб ки сурх шуд ё ки шуд аллакай сурх шуд бале ина чӣ кунем аз болояш мурғ мекунем хуб бошад ягон намак ҳоло ҳозир мекунем намак ва ягон намуди хуштаъмкунандаҳо хокаҳо лозим нест не барое ки мо вай гарчицаро агар илова кунему ягон чизи дигар бемаза мешавад мо дар ин ҷо дорем хардал яъне гарчица мехед тарҷумааш ҳамин хел аст дар вай гӯштам бояд андоза мо дар ин ҷо бо мурғ дорем бисёр хӯроке ки гӯшташ зиёд аст новбаста аст кадом намуди гӯшт аст яъне гӯшти гов гӯшти гӯсфанд гӯшти буз ва гӯшти мурғ агар гӯшташ бисёр бошад ман нағз мебинам хӯрокаш ана ман кадом хӯрока нағз мебинам хӯроки сергӯшт ошам вақте ки гӯшташ болояш тамом мешавад хӯрданаш на он қадар кайфият дорад ин ки на ман рости гап баъзе вақтҳо гӯшт мехӯрам баъзе вақтҳо намехӯрам барои ҳамин фарқ надорад боши агар худам бошад гӯшташа нағз медиҳам саломат бошед хуб як тавре гӯем агар шавқ яъне завқ дар шумо ба ғайр аз хоби яъне бо як истилоҳ боз дар чиҳо ҳаст духтану суруд хондану суруд мехонам вақте ки мусиқи гӯш мекунам суруд мехонам кадом намуди мусиқиё зиёдтар ба шумо ҷолиб аст тоҷикӣ бале баъд ман сар мекунам худам суруд хондам барои ҳамон на он қадар бисёр мусиқия гӯш мекунам яъне вақт агар дошта бошаму ягон ҷое бошад ки метавонам худамам суруд хонам ман гӯш мекунам агар дар дигар ҷойҳо бошад намекунам гӯш яъне оила дар оилаи шумо будан ягон нафаре ки зиёдтар машғул будан ба санъат ба фарҳанги не падару модарам муаллим ҳастанд муаллими математика падарам дар донишгоҳ таълим медоданд модарам дар мактаби миёна дар синфҳои болоӣ математика бисёр як фани душвор аст бале ягон гӯем тарафи санъат кам аст фарзандои шумо ягон нафар ба мактабҳои мусиқӣ яъне не духтарчаам вақте ки дар боғчаи бачагона буд мехонд суруд дар мактаб бас кард саломат бошед хуб чӣ кор кунем як бор дигар омехта кунем намак бинандагони азиз кифоя аст акнун интизор мешавем ки хӯроки мо омода шавад ва картошкаи мо ки барои гарнир аст барои хӯрок унам пас задагар баъд хамираи картошка яъне пюреро мегирему омода то пухтани он мегузарем ба қисми омода кардани хӯриш акнун сар мекунем аз помидор чанд то ягон 4 дона 4 дона помидор бошад помидор ана боз сирпиёз истифода намебарем
ё мебарем? Фақат барои метавонем барои вай истифода барем. Тамом. Беҳтарин. Хуб, барои ҷавонон чӣ тавсия медиҳед? Кори бонкӣ бисёр шавқовар аст ба фикрам. Бале, албатта. Одамоне ки ба математика завқ доранд, ба ҳисобу китоб завқ доранд. Фани душвор аст математика. Новобаста аз оне ки фани душвор аст, бисёр одамоне ҳастанд ки завқ доранд. Завқ доранд. Бале. Касе ки ҳисоб карданро дӯст дорад, касе ки бо мизоҷон суҳбат кардан, ба одамон суҳбат карданро дӯст дорад, ба фикрам хеле хуб мешавад агар ба бонк дароям барои кор. Борик мекунем. Борик. Хуб, тавсияи шумо? тавсияи ман дар зиндагӣ ба ҳама як чиз аст ки бо коре машғул шаванд ки кори дӯст дошта бошад. Яъне ки дӯст доранд кор. Бале. Агар саҳар одам бедор шуда бо як шавқ, бо як вай ба ҳаяҷон ба кор равад, ҳамон кори дӯст дошта аст, вайро аз дилу ҷон мекунад. Бале. Агар коре бошад ки ба ман маъқул набошад, уже аллакай ман бо як ҳаяҷону бо як чӣ гӯем самимият вай корро намекунам. Намекунам. Ин ба ҳаловатам намебарам. чӣ хеле ки ҳаст мегӯянд ҳамун агар хушбахттарин нафар он нафаре аст ки саҳар хоҳад ба кор равад ва бегоҳ хоҳад ба хона баргардад. Бале, бале. ва фикрам хушбахттарин одам он аст ки ҳам оила дошта бошад, ҳам кори дӯст дошта бошад, ҳам рафиқони дӯст дошта бошаду ҳам як хоби чӣ хеле ки шумо гуфтед. Бале. Ва ҳамчун ба дар вақтҳои холӣ агар хоҳӣ ба ягон коре машғул шавӣ, бале. Беҳтарин. Саломат бошед. Хуб, помидорро ман дуруст реза карда истодам? Бале, бале. Дуруст, а? Ин чӣ гуна хӯриш аст? Чӣ ном дорад? Ман мегӯям хӯриш бо моҳӣ. Хӯриш бо моҳӣ? Моҳию лӯбиё. Ина худи шумо яъне омода мекунед ё ин ки не баъзе вақтҳо дар дигар ҷой таомро вақте ки мехӯраму ба ман маъқул мешавад, нигоҳ мекунам ки дар дохилаш чӣ аст, баъд хона ба такрор карда мегирам. Беҳтарин. Яъне ки бисёр хӯрок истеъмол карданро дӯст медоред, чӣ хеле ки гуфтед худатон? Аудиторон ҳам хеле ҳастанд. Ҳамаша. 18 соле ки дар аудит кор мекардам, ду чизе буд ки аз он чӣ гӯем ҳаловат мебурдам. Ин агар вақти хӯрдани амхел бесаросемагӣ хӯрдан меёфтаму вақти хоб кардан. Акнун мегузорем ба қисми ворид кардан ба дег қаймоқро. Бале. Вақти яъне гарчица ворид кардан ба камтарак меандозем кифоя аст ҳамин қадар? Ман бисёр гарчицаро бисёр дӯст медорам. Не камтар мазааш бояд бошаду вай набоша. Хайр агар шумо дӯст доред? Дӯст доштаатон бошад, биёед камтар дигар илова мекунам. Чунки бисёр хушхӯр аст бо яъне бо нони гандумӣ, бо нони сиёҳ яъне. Бисёр бомаза аст. Кани боз агар гарчицаи вай бошад хокӣ ин ҳамчун вай хамира кардагӣ бо ҳаст вай донаош қатъи вай бо бамазатар мешавад. Бо бамазатар мешавад. Беҳтарин. Акнун чӣ кор кунем? Дега кушем, тафи вай ба ва дар ҳамун буғи худаш мепазад. Хуб. Беҳтарин. Дега хомӯш мекунем бинандагони азиз. Хомӯш кардем ва интизор мешавем то интизор шудан омода мекунем хӯриш. Беҳтарин. Хуб, дар хона хӯрок баъзан вақт омода мекунед агар дар вақти холигӣ бошад. Бисёртар бо шавҳаратон шудааст ки ҳамон вақте ки якҷо хӯрок пазиду? Бештар ё ман мепазам ё шавҳарам. Яъне агар шавҳарам шавқи пухтанро дошта бошад, ман ба вай халал намерасонам. Вақте ки ман мепазам, шавҳарам халал намерасонад. Яъне ин хел фикр кардам ки фақат шумо дар вақте ки дидед агар шавҳаратон дар он ҷо хӯрок пухта истодааст, оҳистак беҳтарин. Саломат бошед. Хуб, помидор 4 дона помидор ва гуфтем ки истифода мебарем лӯби. Лӯби сурх аст? ё сурх ё сафед. Ҳозир мо сафед дорем. Сафед аст, бале. Лӯби сафед. Помидорро гуфтем ки кифоя аст ҳамон қадар. Яъне 3 то помидор.
3 تا помидор. 3 تا помидор. 4 та буд 3 та кифоя аст барои ҳардуи мо, барои ки барои 2 нафар бас аст. Ва кабуди. Кабудиро ҳозир реза карда ба хӯриш илова мекунем. Хуб бошад. Ҳамун зинаҳое ки шумо тай кардед, яъне зинаҳое ки баромадеду ба ин қуллаҳо расидед, яъне метавонем ки камакак дар он бора суҳбат кунем ки чӣ гуна роҳ буд барои шумо, яъне кадом корро ба анҷом расондед, чӣ гуна буд, яъне душвор буд аз роҳе ки тай намудед то имрӯз ба ин қуллаҳо расидед? ба фикрам дар умум душвор набуд. Хуб. барое ки ҳама вақт хеле ки гуфтам бо як коре машғул будам ки дӯст дошта буд. яъне хондан вақте ки мехондам дӯст медоштам, вақте ки ба кор баромадам корамро дӯст медоштам. як чӣ мегӯянд панд аст, яъне цитата гӯем ба як исило ҳаст дар байни мардум ки инсонҳо яъне худашон корро душвор мекунанд бо он ки мегӯянд ки душвор аст. бале розӣ ҳастам. яъне ки розӣ аст, яъне ки коран чӣ гунае ки шумо шавқ буд завқу дар дили шумо чӣ гунае ки мехостед ҳамун хел корро ба анҷом расондед ва чизе агар мушкилам буд мефаҳмидам ки барои ман зарур аст ҳамин роҳи ҳаллашро меҷустед. бале беоне ки ин душвор аст, агар ҳозир гӯям ки ягон бор нагуфтагӣ ки кор душвору гиря накардагӣ дурӯғ мегӯям. яъне буд ин хел вақт? бале буд вақтое ки ман гиря мекардам, буд вақтое ки ман фикр мекардам ки чӣ кори нодуруст кардам ки ба ҳамун воқеа оварда расонд, яъне чиро бояд тағйир диҳам. лекин дар умум агар гирам ҳамаи ҳаминро ҳамчун як дарс қабул мекунам. яъне зиндагӣ бе шикастану бе рехтан агар гӯем намешавад. бале беҳтарин ина ҳамаша қабул карда давом додан дар кор, роҳи ҳалла ёфта зиндагиро давом додан дар кор. хатогӣ ҳама хато мекунад. бале бехатогӣ зиндагӣ нест. беҳтарин фикр мекунам бисёр як хӯрише ки ба саломатӣ бисёр фоида дорад. ҳам кабуди аст, ҳам помидор аст, ҳам аз ҳама бисёр фоиданоктарин боз маҳсулот моҳӣ аст дар ин. дига барои реза кардан ягон чиз надорем? моҳиро ҳам реза намекунем? не. бошад. ин аллакай худаш дар буғ пухта шудааст, ба осонӣ ҷудо мешавад. бале ина наметавонем бо вилка контарвай кунем. шоха? биёед камакак боз суҳбат кунем дар оне ки мисол ҳамин хел вақтҳое мешавад ки бо мизоҷ, яъне зиёд суҳбат мекунед бо мизоҷиён ки? бале мизоҷон бо ягон пешниҳод, бо ягон саволҳои худашон ба бонк мебиёянд. вақтҳое дорам ки бо мизоҷон метавонам суҳбат кунам. яъне ки баъзан вақт чиро? лубиё. марҳамат. баъзан вақт мешавад ки бо ҳар одам бо ҳамун психикае ки дорад мисол ҳамун тарз суҳбат мекунем. мисол ҳамин хел аст, фикр мекунам. бале ҳар як одам чӣ гӯем характери худашро дорад. бо як тарзи худаш бояд суҳбат кунем. бале бояд дили ҳар як одамро ёбем, ба саволҳои ҳамон мизоҷ ҷавоб ёбем, роҳи ҳалли дурусти масъалае ки бо он мизоҷ ба мо муроҷиат кардааст ҳал кунем, ҳамон масъала роҳи ҳаллашро ёбем. беҳтарин. бисёр имрӯз пасандоз мемонанд дар бонк мардуми мо ё ки? бале бисёр аст. бисёр ҳаст, рӯз аз рӯз пасандозҳо зиёд шуда истодан. яъне ки пасандоз ин хел аст ки мемонию чӣ қадар пуле ки ҳаст мемонӣ ва дар миқдори як солонааш ҳаст 16%. чӣ хеле ки гуфтед? агар дар миёна гирем барои соли гузашта 16% буд барои пасандозҳое ки бо сомонӣ. бо пули сомонӣ аст. да, бо сомонӣ агар дар бонк пасандоз гузоранд, амонати муҳлатнок агар бошад, аз рӯи он фоиз ҳисоб карда мешавад. беҳтарин. хуб бинандагони азиз, хӯриши мо қариб ки омодааст, фақат мондааст ки омехта кунем. тамом, акнун омехта мекунем. вақти омехта кардем, баъд албатта ки хӯрокам омодааст. инашам зуд омода кардан лозим. биёед
шумо вай омехта кардан гиред ман оби ина мегирам. اینا مایده کردم و مویخته. خب اینجا گفتیم که روغنی مسکا. مسکا. چقدر؟ где-то انا میخوای. همینقدر؟ بله. کیفی است؟ این شیری و قایماق شیری ایلوه کردم در کن. قایماق. انا این و اول اومیخته کنیم و برای حال و حرارتش بلند از بینندگان عزیز برای آب شدن روغن. بله. این نمک ایلوه کردیم؟ وقتی وقتی بله بهترین خوب کم ترک برای که خودش باید خوب در وقتی آمیخته کردن خورش گفتید کدام نمودی روغن یعنی که روغن زیتون استفاده بردید بله بسیار دوست می‌دارید روغن زیتون رو فقط در خورش اگر باشد میخورم و بسیاری وقتا ایلوه نمیکنم خودم ایلوه نمیکنید اکنون وقتی برداشتن انا خب بینندگان عزیز وقتی چقدر که گفتیم بسیار برای من وقتی دیر انتظارش بودم وقتی چشیدن خوراک است از اولی برنامه که دیدم در اینجا بسیار محصولات های شیری قایماقی بود بسیار دوست می‌دارم خوراکایی که قایماقی ان شیری ان با مزه هم بسیار هم در خمیره کارتوشکا یعنی پیوره هم در مرغ و خوریش هم بسیار هم پمیدور است و کبودی است و بسیار محصولاتی که فایده‌آور است بر ارگانیسم آدم ماهی استفاده بردیم و اکنون وقتی چشیدنش رسید وقتی از همه چیزی که گفتیم مهم و مزه‌اش رو یک به یک و شما رسانیده می‌دیم که امروز برای ما چگونه خوریش و چگونه خوراک آماده کردن گلنار عطابکова از شما مهمان اول خوریش منم از خوریش البته بسیار خوبه پمیدور با ماهی چیزی که میخواستم بله بهترین مزه یعنی کارتوشکا میدونید من بسیار دوست میدارم پیوره یعنی خمیره کارتوشکا رو و البته که با مرغ و با قایماق با شیر بینندگان عزیز باز هم زیادتر دوست میدارم دوست داشته‌تر است البته کنی چخیل است با مزه است چیزی که میخواستم تیار کنم عالی سلامت باشید بسیار با مزه بسیار هم گفتیم که هم سبک است هم پرهیزی است هم با سلامتی شما فایده دارد بینندگان عزیز سلامت باشید تشکر که تشریف آوردید امروز به برنامه ما دستی خالی از برنامه ما اولی شما سلامت باشید یک بار دیگر مینادوری خویش رو بیان میکنیم از نام خودم از نام تمام اهل کارمندان تلویزیون سفینه که تشریف آوردید امروز به برنامه لذیذ و بسیار یک خوراک و خوریشی با مزه آماده نمودید تشکر زیاد و چی تمنیات دارید برای بینندگان تلویزیون سفینه چی تمنیات دارم یک چیزی که برای همه تمنا میکنم این سلامتی است یعنی بعد کووید 19 با فکرم هممون فهمیدیم که سلامتی چیزی از همه مهم است بله دویم چیزی که میخوام مردممون خوشبخت باشد تاجیکستانمون آباد باشد
саломат бошед. раҳмати калон. Манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба шумо комёбӣ, муваффақият дар кори шумо, дар хонадони шумо хурсандӣ, хушбахтӣ мехоҳам ва ба бинандагон ҳам таманнои онро дорам ки ҳамеша дастархонашон пур аз файзу пур аз баракат бошад, хӯрокҳои ҳамин хел бомазза зиёд истеъмол кунанд ва фазои хонадони онҳо пур аз хурсандӣ, пур аз ханда, пур аз хушбахтӣ бошад. ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.